таронаи модар бо хоҳиши якбону якпадписчик. вақте модар канорам ҳаст, дунё ниҳоят рангину ҷилост. ҳеҷ чизи дунёи дигар лозим нест. аз daстони маҳинаш сахт медораму дар ин дунёи фасона ӯро ба касе намедиҳам. оре, ӯро ба касе намедиҳам. вақте модар канорам ҳаст, аз чизе ва ё аз касе намеҳаросам, чунки ӯ таконбахши дунёи ман аст. вақте модар канорам ҳаст, аз уҳдаи ҳама мушкилиҳои дунё мебароям, чунки ӯ қуввати дилу тасаллибахши рӯҳи ман аст. ҳама ғамҳояшро ба тори миҷгонҳоям наҷот медиҳам, чунки ӯ наҷотбахши умри ман аст. вақте модар канорам ҳаст, шӯълаҳои гарми меҳраш ба зиндагиям рӯшноӣ мебахшад. дар шӯълаҳои гарми меҳраш дунёям ончунон медурахшад. вақте модар канорам ҳаст, ҳеҷ гоҳ намегирям, чунки ӯ намегузорад ки ашк резам. ӯ тозабахши ашкҳои миҷгонҳоям аст. вақте модар канорам ҳаст, сар дар болини зонуҳояш мегузорам ва бо суруди аллааш худро дар биҳишти фирдавс эҳсос мекунам. вақте модар канорам ҳаст, на аз дӯст, на аз душман, на аз касе наметарсам, чунки дар канори ӯ эмин ҳастам. якафдуои дасти ларзони ӯ наҷотбахши умри ман аст, ҳаёти ман аст. вақте модар канорам ҳаст, на аз борону на аз жола намеҳаросам, чунки ӯ чатри ман аст. бимирам дар он daстони маҳини чатргираш. вақте модар канорам ҳаст, дар ҳеҷ пастие намеуфтам. агар ҳам уфтам, ҳеҷ ҷои баданам осебе намебинад, чунки ӯ дармонбахши ман аст. бароям танҳо буданаш бошаду дигар чизе намехоҳам. худоё, ҳеҷ гоҳ ӯро аз ман нагир, чунки бидуни ӯ ҳеҷам. худоё, сояи модаронро аз сарамон дур накун, чунки мо бо дуои модарон месабзем ва мо фарзандон ҳамеша дар хизматашон бошем. дар буданашон қадрашон кунед, то ки дер нагардад.